мо ба ҷамоати деҳоти Ҳиҷбурак, деҳаи Шамар меравем. мардуми маҳал табиати ин мавзеъро хело ҳам ҷолиб тасвир карданд. аслан ба ҳар як минтақае ки равон мегардем, аз сокинон пурсон мешавем ки чӣ манзараҳову чӣ ҷолибият дорад он ҷо. оҳо, бубинед ин манзараро. ҳеҷ бовар надоштам ки дар миёни ин деҳаҳо кӯли зебое ҷойгир аст. мафтункунанда. оби кӯл ранги кабудро медиҳад. софу зулол аст. манзараи гирду атроф бошад тасхиркунанда. гулу сабзаҳо ба атрофи кӯл зебоии дигарро зам намуданд. вақте кас дар ин мавзеъ қарор мегирад, он қадар мафтуни ин манзара мегардад ки ба мӯъҷизаҳои табиат офарин мехонад. оби кӯл аз ҳисоби чашмаҳост. оби поки нӯшокист. мардуми бештари деҳаҳо аз ин об истифода мебаранд. ин мавзеъ барои бунёди инфрасохтҳои сайёҳӣ басо ҳам муфид аст. агар дар гӯшаҳои кӯл иншооти хурди истироҳатӣ, ошхона ва дигар иншооти ҷолиби сайёҳиро бунёд намоянд, ин мавзеъ ба хатсайри сайёҳӣ дар Рашт ворид гардад, меҳмонон бо хоҳиши зиёд ба тамошои ин мавзеъ меоянд. аслан барои сайёҳро ҷалб намудан чандин мавзеъи ҷолибро метавон пешниҳод кард. ҷое як ҳунари ҷолиби минтақа, ҷои дигар хӯроки маъмул ва даҳҳо андешаи солиму созандаро метавон истифода бурд. чӣ қадар зебост ҳар пораи Тоҷикистон. чӣ қадар мавзеъҳои ҷолиб дорад. ба ҳар гӯшаи кишвар сафар намоем, мавзеъҳои зеборо мебинем ки кас ба ҳайрат меояд. бале, мавзеъҳои зиёде вуҷуд дорад ки ҳанӯз касе аз ҳастиаш хабардор нест. барои ошно гаштан ба ҳар гӯшаи Тоҷикистон вақт ҳамеша камӣ мекунад. дар дил муҳаббати ватан ба ҳар гӯшаи сафар менамоем. дар Рашт кӯҳу пуштаҳои сабз дар ин мавсим зиёд ба назар мерасанд. вақте ба ҷониби мавзеъи Ҳиҷбурак равон мешавем, моро бештар ин мавзеъ ба худ ҷалб менамояд. аз маркази ноҳия 18 километр роҳро дар бар мегирад. бештари роҳ тариқи нақлиёт, баъдан идомаи роҳро бояд пиёда тай созем. яъне ин хатсайре ки мо интихоб кардаем, беш аз 3 километр роҳро пиёда меравем. сайругашт дар ин табиат албатта бебаҳост. дар ин мавсим тармаҳо об мешаванду ба поён мешоранд ва роҳи мо ҳамин гуна аст. ҷои болои сабзаву ҷои дигар болои тармаҳо роҳ бояд рафт. гузашт намудан аз ҷӯю дарёчаҳо. дар ин лаҳзаҳо эҳтиёт бояд намуд. ин тармаҳо тамоми сол ҳамин гуна ҳамин ҷо боқӣ мемонанд, зеро дар масоҳати зиёд ва андозаи бузург доман паҳн карданд. ҳар сабзаву санги ватан бароямон азиз аст. ҳамин гуна табиати ҷолиб дорад Тоҷикистон. дар роҳ зиёдтар ба шаршараҳо вомехӯрем. аз даштҳо мешоранд. хеле зебоянд. чӣ қадар хуш аст ки мо дар дараи Ҳиҷбураки ноҳияи Рашт қарор дорем. ва дар ин мавзеъ зиёдтар аз он хушҳол гаштем ки дар ин мавсим тамоми дашту даманҳо пур аз чукрӣ, пур аз торон аст. дар бештари минтақаҳои кишвар мавсими чукриву торон, ров, замбуруғ, кайҳо ба охир расидааст. аммо дар водии Рашт то ҳол дар кӯҳҳо ин растаниҳои шифобахшро вомехӯрем. тамоми даштҳо пур аз чукриву торон аст. ҳанӯз дар оғози сайругашт бӯи ров ва гулу гиёҳҳои табиӣ ба димоғ мерасид ва нафароне ки хусусиятҳои шифобахшии гиёҳҳоро медонанд, аз ин фурсат истифода мебаранд. гиёҳҳоро ҷамъоварӣ намуда мехушконанд ва ҳангоми зарурат ҷӯшобаи онро истеъмол мекунанд. ин гиёҳҳоро ба таври лозима бояд истифода бурд, зеро ганҷҳои беназири диёри мост. обҳои равони диёр бошад, моро ба ҷаҳон маъруф намудааст. дар худи як мавзеъе ки мо соати чанд сайругашт намудем, чашмаҳои зиёд, шаршараҳо, кӯлро вохӯрдем. мо лаҳзаи дар оғӯши табиат, дар боду ҳавои тоза, рӯи сангу хоку гилу сабзаву барфу тармаҳо роҳ рафтем.
дар оғӯши ватан чун канори модари мушфиқ дур аз ҳама газандҳо осудаву ором сайру гашт менамоем. мо ба ҳар пораи хоки ватан дил мебандем. аз имкониятҳои сайёҳии диёр хушҳол мешавем. агар сафари шумо ба Рашт рост омад, ба ин манзараҳои зебо ба тамошо бароед. як рӯзи худро ба сайри табиати ин мавзеъ бубахшед. пушаймон намешавед. мо дар як барнома инқадар мавзеъҳои ҷолибро мушоҳида намудем. шумо шояд бештар мавзеъҳои касбнодидаро кашф намоед. аз ин мавсим ҳатман истифода бубаред, зеро ҳеҷ саёҳати беҳтар дар ватан миёни ганҷу неъматҳои бузургаш нахоҳад буд.